деҳаи вишғарви ҷамоати деҳоти Язголоми ноҳияи Ванҷ аз охири солҳои 90-уми асри гузашта то ин ҷониб ба оби ошомиданӣ дастрасӣ надошт. 70 хоҷагии ин деҳа маҷбур буданд дар масофаи дур пиёда ва харагӣ барои хоҷагиҳояшон об кашонанд. баҳори ҳамин сол ин мушкилот бартараф гардид. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ дар ҳамдастӣ бо барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи кӯҳистон бо ҷалби зиёда аз 600 000 сомонӣ аз тарафи маблағгузор раёсати Швейтсария оид ба рушд ва ҳамкорӣ тирамоҳи соли гузашта бунёди иншооти обтаъминкуниро ба роҳ монда, баҳори ҳамин сол мавриди истифода қарор дод. аз рӯи гуфти котиби ҷамоати деҳоти Язголоми ноҳияи Ванҷ Зуҳро Шошоева ба мақсади дар амал татбиқ намудани супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон оиди бунёди иншооти таъйиноти иҷтимоӣ дар водии Язголом дар баробари дигар корҳои ободонӣ таъмин намудани маскунони деҳаи Вишғарв бо оби тоза амалӣ гардид. سال گذشته جناب عالی پیشوای معظم ملت به جماعت دهات یزگلم تشریف آوردند. بعد جناب عالی ما از آب آشامیدنی هم آب پالایزی تامین شدیم و امروزها همگان از آب استفاده میبرند. در دهه بدون 40 خواجگی تامین هستیم از آب تازه آشامیدنی. در قشلاق ویشغرب 70 خواجگی از آب آشامیدنی تامین هستیم. انا با به نزدیکی در قشلاق اندربگ 110 خواجگی از آب آشامیدنی تامین می شوند. яке аз корхонаҳои маҳаллии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шодмон бунёди иншооти обтаъминкуниро ба уҳда гирифта бо нерӯи коргарони маҳаллӣ тирамоҳи соли гузашта корҳои сохтмониро оғоз намуд. ба сохтмончиён лозим омад дар масофаи 14 километр 418 метр ҷӯйбор канда қубурҳои обгузар хобонанд. об аз тариқи онҳо ба ту ҳавзи танзими об ва 6 нуқтаи техникии дорои ҳисобкунакҳо дохил гашта ба ҳавлиҳои деҳотиён расонида мешавад. қубурҳои обгузар ва дигар таҷҳизоти техникӣ аз тарафи барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи кӯҳистон бо сарфи 508552 сомонӣ дастрас гашта 190842 сомонӣ ҳиссаи маскунони ҷамоати деҳоти Язголом мебошад. ин иншооти муҳими хоҷагии халқ бо иштироки муовини раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Имматшозода Анвар Имматшо, роҳбари барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи кӯҳистон Хуҷамёр Хумориков ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ ифтитоҳ гашт. ба хотири мавриди истифодабарӣ қарор додани иншооти обтаъминкунӣ дар деҳаи Вишғарв ҷамъомад баргузор гардид. муовини раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Имматшозода Анвар Имматшо деҳотиёнро ба хотири соҳиби оби тоза гаштан табрик намуд. вай афзуданд ки мушкилоти мардуми водӣ дар мадди назари ҳукумати марказӣ буда барои беҳтар намудани сифати зиндагии онҳо чораҳои зарурӣ андешида мешаванд. водии Язглом доимо дар таваҷҷӯҳу ғамхорӣ бевоситаи пешвои миллат аст ва зери роҳбарию сиёсати хиратмандона ва созандаи пешвои муаззами миллат як қатор корҳои ободонӣ дар ин ҷамоат соли гузашта 2019 ва се моҳаи аввали соли 2020 яъне ки таъмин гардид. аз диди менеҷери минтақавии барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи кӯҳистон Хуҷамёр Хумориков дар водии Язголом солиёни охир корҳои ободонӣ вусъат ёфта, симояш ба куллӣ тағйир ёфтааст. тараққиёт водии Язголом ҷамоати Язголом яке аз намунаҳои беҳтарини ҳукумати Тоҷикистон, ҳукумати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ҳукумати ноҳияи Ванҷ бо ташкилотҳои шарикони рушд ва асосан бо фондохон таинҷо бисёр барнома карданд гӯем хато намешавад. ин яке аз намунаҳои беҳтарин дар сатҳи ҷумҳурӣ аст ва мо бо чашмони худ дидем ки чӣ хел рӯз ба рӯз зиндагӣ дигар хел мешавад. ҷамъомадагон дар навбати худ ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва ба сохтмончиён изҳори миннатдорӣ баён намуданд.